Samsung Galaxy S23 Ultra, S23 Ultra телефон састаниш пачка, пломбош кандаг нест, 1000 сомон. Акция кардем то ида, бардор, акция кардем S22 Ultra. 1000 сомони, бардоро, то ида акция кардем. Чӣ хеле ида буд, хеле мехапиш, хеле истифодаш мебари, чӣ хеле бон казмина. Мега аҷана инабис S23 Ultra копия люкс, вообще ҳеч намекунӣ. На пломбош кандаг нест, 1000 сомон, 900 S22 1000 сомон. 1000 сомон доставка минарда бепула, бардоро. 25 шаҳр на вилоят ҳатман айшотимон доставка бепула. Магазини акай исмо Қарғанда арзон мета, бардоро. Ина бин, iPhone 15 кадагем арзон 800 сомон ина, бардаро. Сурат севгаздаги, се камера дора. Ина читон мефурера би, вообще хих меқапиша, братан, чи хеле ида мегири, хеле игардаг дошт. Бисёр одамо, духтарако бисёршам хеле истифода мебаранд ина. Ман худам хеле ята дорум, мақсад барои войма. Чи хеле показуха, нархиш 800 сомон. Ина копия люкс дуюм сортай, бардаро, оригинал нест, дуюм сортай. Не 14 Pro Max ай, 14 Pro Max 1500 сомон ина, бардаро. Читон мефура ина? То ида акция кардагай магазин акайспон. Биё ина, марҳамат. Ида чӣ хеле мегири, хеле оз чӣ хеле боида формо там нав мепӯши, формои навқати чӣ хеле мега, ята сафед футболка краса, ин футболка, футболка сафед мепӯши, қа телефони сафед мезеба ина. Марҳамат, бардоро, лайкҳоро бизанед, видео паша хел, бардоро, ина нархнаво телефоно бохабар шава. Марҳамат, бардоро, Ютуб да канал дорум, дар Ютуб ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа да Ютуб канали хидмат, дар Ютуб канал дорум, бардоро, дар Ютуб телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ бизанед. Марҳамат, бардоро, кадом шаҳр, Душанбе, шаҳри Ваҳдат, ай куло, мақсад айраои дур, бардоро, занг мезанед, шумо телефон метавонед, болои шутун метавонед. Қарған бием, бозори Фаровон, дукони 121, бардоро, марҳамат, тамошо кунед. Любой ха телефона дорем, марҳамат, кадомтон мехаред, 25 шаҳр дар вилоят катон ашетмон доставка бепула, бардоро, бепул. На, марҳамат, бардорҷоно.